Ассалому алайкум, бародарои ҷонам. Ҳама ҳаркунсозин хубин, саломатитон хуба пешай. Ҳама бародарои ҷон зиқ нашин. Худованд сабр дорад ба мардуми мусулмони худмон. Иншоалло ки ҳама тинҷ мешавад ва дар мухто худо хор назанад. Бародарои ҷон наем асрода кор кисем курерӣ вақти ҳаво хунак барф задистай. ва бародарои ҷон, ай ҳаматон хоҳиши илтимос ярдонари лайк ва подписатся кунед. Подписатся ҳатман, барое ки дастгирии канали мо мешавад. ҳаррӯза видеои мо мепартоем дар шумо меравад. ҳатман колокольчик каналро гирён кунед ва лайкро фаромӯш накунед. ҳатман бародаро доллар 1021, 1000 рубл 164, 1052 сом. خداوند نگهبان باقی سربلند و آباد باشید.